мишқол дар забони англисӣ бигем ки як солои дар ҳамин қалъаи ҳисор одам зиндагӣ мекард. калимаҳои барвақт, як вақтҳои вақташда, солои пеш дар забони англисӣ ҳамагӣ як калима доранд. ин калима беҳад осона ва дар забони англисӣ калимаро мо ҳар рӯз истифода мебарем. агар шумо калимаи дароза бидонем, яъне long, яъне мӯи дароз, long hair, роҳи дароз, long road, ин longa мемонем ва боз ҳаст калимаи ago, пеш, яъне ago пеш меша, яъне 2 рӯз пеш 2 days ago ва 3 рӯз пеш 3 days ago. ва мо ҳарди ҳамин калимаро якҷоя мекунем, яъне long ago худаш меша пеш вақт шуда, солои пеш. Масалан, people used to live here long ago in this castle. яъне одамо дар ҳамин қалъаи ҳисор пеш, солои пеш зиндагӣ мекарданд. мисоли дигар, is she in Kulob now? No, she left Kulob long ago. Now she lives in Germany. яъне ози дар Кулобе не, ва Кулоба барвақт тарк карда, ҳозир дар Германия зиндагӣ мекунад. агар даст махол шуда боша ва фуратон ки антоними ҳамин калимаро ёдтон